ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. Имрӯз ман як дукона ба навор гирифтам материалоша. Дар иҷа ҳамашон материалои ҳам Дубай ва ҳам Хитой. Ҳозир барои шумо нишон медиҳам чӣ комбахт ва чӣ намуд сетичниҳо ҳастай ва нархошон чандияй. Дӯстони азиз, дар ҳар видео ман мегӯям ки мисол кадом ҷоеро ки иҷозат метиҳанд ҳамонҷоро ба навор мегирам ман. Ва агар шумо харидор бошед, як бор биёед аввал бозора хитон гашта бинед ки ҷои арзонай, аз ан ҳамонҷо харидорӣ кунед. Мисол на ҳама вақт ман ҳамон ҷоро хушрӯ медонам ки ҷои арзона ё қимат. Барои аввай мисол аз анамин суроғае ки ман метиҳам, ягон ҷоро напурсида омада харидорӣ накунед, як бор муқоиса кунед аввал. Беҳад материалҳои хушрӯ доштаи дукон, ҳамаш қариб бори Дубайай. Ина марҳамат, анаи намудҳо ҳозир мода шидагай, нигиношон зиёд 1400 сомонӣ, рангошон бисёрай. Иноям сорт доранд меган, ира сорти якумшай. Ҳамира сортҳои дуюмшам ҳаст, чӣ хеле ки фурӯшанда ба мо фаҳмонид. Инчунин ҳаст анамин намуд материал. Дубайскиай. Инам нархашам хел 1400 сомонӣ. ҳозир дигар хел материалҳои арзонтарашам нишон метиҳем. Сетичниҳоам инчунин бинед чӣ қадар сетичниҳои хушрӯ доранд. Бештар барои арӯсакҳо чанд вақт боз менависанд дар таҳи комментариҳо ки модаам хел либосҳои янами хел барои тӯй, бароям хел нишон тиҳед. Имрӯз ман тасмим гирифтам материалҳои камакак қиматтарака пешниҳоди шумо гардонам. Марҳамат, анаи сетичниҳошам хушрӯ. Умедворам писандтон мегарда. Аз 480 сум то 550 сумай материалошон. Баъд чизи дигаре ки махсус шид анамин намуд коваё. Рангош аст нишон метиҳам. Паплинои вишивкадор 350 сомонӣ. Бинед чӣ қадар хушрӯвай ба гати метова. Бисёр ҳам рангҳои хушрӯ дора. 3 метраш 350 сомон. Сангчиҳошон дизайнерскиай. дӯстони азиз, ҳамаи чизое ки ман ба навор гирифта истодам ва нархошона гуфта истодам. Ин нархи 3 метрша дар назар дорум. Шумо низ бинед 500 сомонӣ ана ин намуд материал. И кори дастиам дора. Барои аввай 500 сомон сетичния чӣ холошкатияй. Ина рангош. Агар дар кор бошад метавонед ки анамин дукон аз тарафи пажарка 012 дуюм ряд метавонед биёед бинед аз наздик хитон нарх наво кунед. Ина 1300 сум даи материал. ҳозир янам инҷа 550 сума чорни принтса нишон метиҳам. Бо ҳозир 300 чанд сумашам дора, 300 сумашай ба фикрам дора нишон метиҳам. ушам бинед сифати нақстаракай. Ака чорни принтси тозаи тоза ба фикрам ҳозир 1500 сомон шидагиай. Ино бошад намуди дубайскишан, яъне 550 сомонаш. ин намудам хушрӯвай сифаташ. ҳаст анами хел материал. бинед чӣ қадар хушрӯ. аз ин ду рангай 650 сомон гуфтанд. Материалош материали паплини ламиражияй. ҳозир янаи велюрора нишон метиҳам. 450 сомона дорад ва дорад 750 сомона. ҳам хитоӣ ва ҳам дубайскӣ. дӯстони азиз, бисёре аз чизҳоро шумо хоҳиш кардагӣ ҳастед. Аз қабили дастархону пастелни билё, косметика ва дигар иншалло ки кӯшиш мекунам рӯзои наздик да хоҳишҳои шуморо ба навор гирифта пешниҳод кунам. Ҳамин ки иҷозат додан амин савдогаро, албатта ки ман амун ваи шуморо дархости шуморо ба навор мегирам. ҳатман интизор бошед. иҷада бинед. ана ваё фиолетовый савз вай дубайский буд. ана иношам дубайскияй 850 сомонӣ. инош хитоияй. велюрои хитоӣ неке сифати сосшай 450 сумашай. бо агар видеои моро тамошо кардагӣ бошед 350 сомонашам ҳастай велюрои хитоира. иҷада сетични ҳаст. беҳад сетичниҳои хушрӯ барои арӯсакҳо. баъд бо ҳастанаи ду намуд 580 сомона велюри. Рангоша бинед чӣ қадар рангош мада махул шид
чи сиёҳ ба сирх ва чи анамун бирюзовиш. ана ин намудаш аст. Ин нусхаҳои Дубайам 550 сумӣ, вале Дубайи тозааш намедонам 1000 сумаи ба фикрам. ана ин нусхаи ваяй 750 сума. аз ҳами бо бозор 350 сумашам аст, 450 сумашам ҳаст, 500 сумашам аст. аз ана вай нусха ма чанд ҷода дидагӣ ҳастам ва бароям шуморо огаҳ мекунам. ҷа 1400 сомон анами пари товус и дубайскияй якум сорт хеле ба мо фаҳмонидан. ами чӣ материале ки буромад, чӣ хеле ки паприна мебинем, иноям ам хеле ки чанд сорташ дарав меброя. анамун 380 сомона чаканӣ сифати хубаш. чаканӣ бо арзонтаракошам ҳастай. порсол ма ба навор гирифта будам. итальянский комбахт 700 сомон ана марҳамат. неки хушрӯй нами гулош мада маъқул шуд. итальянский комбахта хехча партофта меиста. бинед баъзе аз подписчикҳо мепурсанд ки ҳамин намуд комбахто ларзонак меистанд ё не. набинед чӣ тавре мебинед дар иҷа чихел хушрӯй истодагиай. 850 суман намихай вишивкадоро бо инчунин сеточниёш ҳастай. анамин намуд сеточнира иҷада ҳози 450 сумай, вале камнигинаш ҳаст ҳами чиза. шояд ки 300 чанд боша, барое ки пештар аз як дукон ма ба навор гирифта будам. тақрибан ҳамихе нарх да ёдам аст буд 320 суман авай комбахто буд. санги зиёд доштагиш. чорни принси анамин намуд бо ҳастай 350 сомон вишивкаяй ҳамаш. вале хушрӯай материалаш нағзай дӯстони азиз. ваяй сифаташ хубай секарона. пеш вақте ки материал мехаридем мо вақтҳои пеш секарона гуфта таъриф мекардан. ҳамхе материалое ки се уқубай секаронаи ҳамн боша нағзай гуфта ҳамхе чӣ мекардан тавсия медодан. иҷада медонед хамелеон комбахтои новинка будай. беҳад рангои хушрӯ 900 сомон. рости дар дигар ҷоҳози ман надидам чанд сумай чӣ хелай. ҳами дуконе ки иҷозат додан ма ба навор гирифтам ва пешниҳоди шумо гардонида истодам ва боз ҳам такрор мекунам ки бозора якбор гардед дӯстони азиз, бинед нархҳоро муқоиса намуда сипас харидорӣ кунед. ин ҷое ки ма ба навор гирифтагӣ ҳастам тарафи пажарка 012 дуюм рияда қарор дорад. ин комбахтои 550 сума мада писанд омад, зеро ки ино бе чихол пӯшида мешаваша. патшам пати хушрӯвай хучам сангои дизайнерски катиёро дода шудагиай. анамун ромбикоша бинед баъзе ҷоҳошта сангча дорад. ана суперкелинчак 450 сомон я либосаш. ин порсол арзон буд. агар видеои пешма тамошо карда бошед пешинара усол ами суперкелинчако арзонтарак будан. вале анамун сафедое ки суперкелинчак мегӯм беҳад сифатшон хубай дӯстони азиз. ина ин намудо ҳаст 650 сум. сеточниян бечихол 650 сум. дӯстони азиз ба назар бигиред. ин арамхе байни кирта полни вишивка меоя. ин тарафш боша аз парош боша аднатонияй нозинишон метам. аднатони небарам-хе гилои ҷудогона дора. бинед барша бинед маълумай беҳад хушрӯ рангоша бинед. инчунин комбахтои хушрӯ ҳаст дар иҷа. гилои аҷоиб хушрӯ 400-500 сомон дизайнерски сангчо катиёро дода шудагай. иям ҳами чоркунҷора я намуд 350 сумаша ма ба навор пештара гирифтагӣ будам. озӣ боша и гилош бо зурай 1000 чанд сумашам аст ҳамун нусхара. 650 сума на ин намудай. ин материалшам материали медонед пахтагӣ буринай. мисол дар тобистон пӯшида мешава ҳамаш вишивкае. ана иҷада бо ҳаст комбахтои хушрӯ. беҳад комбахтои фасон 450 сумӣ будиян. бо инчунин ана ин намуд гули калон дора. ду ранг доштай аз иш 500 сомон. чӣ хеле ки гуфтам якбор биёед аввал бинед хитон.
бо ҳастанам хесетичниёи баргак 500 сомон ёш чихолшон катиян. Ҳамин нархе ки ма гуфта истодам. Ана ин намудо 1500 сомон гуфтан, вале ма пештарак ҳамин намуда барои арӯсак арзонтар харида будам. Ба гумонам 1300 харида будам, агар хато накунам. Барои арӯс харида будам. Дӯстони азиз, ана ин медонед сетичняй аҷоиб сетичняй. Хушрӯвай, вале беҳад тунукай, нозукай, намедонам. Ба фикрам и тез меканда боша. Озӣ ма аз наздик нишон метиҳам, шумо ҳам бинед. Нархаш 1500, вале озӣ бинед да, ҳамаш кори дастияй пешош. Сеткаша бинед чӣ хел тунукай. И так чихолай, инаи блеск додестай, и чихолай. Аз сетка худша бинед. Чӣ қадар сеткаи хеле вайш духтуш калон-калонай, вале тунукан. Озӣ сетични дига хела нишон метиҳам. У намудош бақувватан. Вале дар ҳақиқат ҳам материали хушрӯвай. Ира эҳтиёт карда ба фикрам фақат ҳамин ягонҷоравӣ мепӯшӣ тамом. 1200 сомона сетични ҳастай, и кори дастияй ва ана сеткаи инайра бинед бақувватай. Дидед дӯстони азиз, майдаяй бақувват. Хулас ин буд видеои имрӯзаи мо. Тамошобинони азиз, дар видеоҳои оянда бо ма кӯшиш мекунам ки аз анамин навигариҳои материалҳо шуморо хабардор кунам.